Ман чӣ хоҳиш дорам? Ман хоҳиш дорам, ки чӣ хеле ки ҳамин репестора батлшонро маҳкам кардан, ҳамин блогерои тоҷики моро батлшонро маҳкам кунанд, маҳкум карда шавад. Ба хотири чӣ гуфти ҳамун акай Диловар, ки бовар кунед, бира як корое кунед, ки мақсад арзанда бошанд, дигар миллатҳо бинанд, таъриф кунанд, не ки иҷа бираи видеообращение кунӣ, тоҷики хита пас бизанӣ. Рамазон гуфте, ки ман 3 рӯз ждать кардем, ягон блогер накард. Бародар, ин гаптам хатоае. Барои чӣ? Вақте ки мебурои дар болои экран, ай дини ислом гап мезанӣ, ин вазифаи шумое, ки ба тоҷико бирасонед китоби мора, китоби Қуръона. Дар дод дар ҳамон масъала гап задӣ, бародар, ту бояд масъалаи серьёз набуд, бояд дар ҳамон масъала гап мезадӣ, мерафтӣ. Лангария ба як рӯз дигар таб мемондӣ, беҳтарин мешид ё ки як кадоме дига мебуд. Салому алайкум, дӯстон, бародарони гиромӣ, иншоалло хуб ҳастен. Хуш омадед ба канали мо, Мирали ТВ. Ай ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириётон, бародарони гиромӣ ва хоҳарони гиромӣ. Чӣ хеле ки медонем, мо дар ҳами метрои Тёплый Стан қарор дорем. Ай кору бори, ай пишти кору бори зиндагии худ монем. Вақтҳои охир, бародарони гиромӣ, медурам ҳами Ютуб, фақат чира мебинем? Видеообращения, иш ба иш, иш ба иш, фақат шапидесиян. Ман чӣ хоҳиш дорам? Ман хоҳиш дорам, ки чӣ хеле ки ҳамин репестора батлшонро маҳкам кардан, ҳамин блогерои тоҷики моро батлшонро маҳкам кунанд, маҳкум карда шавад. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки мардум безор шидагиянд. Бовар кунем, медурам, комментариёшон мехонам, э мегӯяд, дар ҷон мозади қатъиян видеотон, намедонем дигар кира бовар кунем, чӣ кор кунем. Ба ҳамин хотир дар кор нест, бародаро, ита паст кардан. Чӣ дар кор ҳамин корро? Ба ҳамин хотир ман хоҳиш дорам, ки маҳкам кунанд ҳамин чиза. Кадомеш ки иш зидди иш видеообращение кард, бибаранд, як ҷаримаи хушрувакш бизананд, баъд мефаҳмад дар ҳаёт чӣ гапае. Ба ҳамин хотир вақте контейнера сохти, бародаро, бири ай қафоям кору бортон шед, як бири кори хайра пеш бара, як бири ягон реклама куни, ягон ҷура и пурраи кор. Гуфти ҳамун акай Диловар, ки бовар кунед, бира як корое кунед, ки мақсад арзанда бошанд, дигар миллатҳо бинанд, таъриф кунанд, не ки иҷа бираи видеообращение кунӣ, тоҷики хита пас бизанӣ. Чӣ дар кор ҳамин корро? Ҳамин чиз, бародарони азиз, маҳкум карда шавад, беҳтарин кор мешавад. Баъд чӣ гуфтанем, бародарони гиромӣ? Масъалае ки ози Рамазону ки бобои Лангарӣ шапидестиян, бародаро, накунем, кору дар кор нестай. Ҳамин Рамазон Холиқов ядда сухан карданем. Бародар, гӯш кун, ман ба худат ягон масъалае ки нестай, ки мақсад ба хеле душманӣ дошта бошам. Гуфти ҳамун додарак, ба ҳамн хотир чӣ гуфтанем? Ҳамун видеое кардӣ, хато кардӣ. Вақте ки як масъалаи серьёзно да гап мезанӣ, ҳамун масъалаи серьёзно ягон каси дига добавить накард. Ин корот хатоай, хато кардаги, ҳами видеообращение кардаги ту. Вақте ки китоби мора, китоби Қуръона дар дод дар ҳамон масъала гап задӣ, бародар, ту бояд масъалаи серьёз набуд, бояд дар ҳамон масъала гап мезадӣ, мерафтӣ. Лангария ба як рӯз дигар таб мемондӣ, беҳтарин мешид ё ки як кадоме дига мебуд. Кадом беақлам бинам, медонад, ки барои хайф кардаги ҳамин корра. Бовар кун, баъд ин видео биромадӣ кардӣ, бародар Рамазон, гуфтӣ, ки ман 3 рӯз ждать кардем, ягон блогер накард. Бародар, ин гаптам хатоай. Барои чӣ? Вақте ки мебурои дар болои экран, ай дини ислом гап мезанӣ, ин вазифаи шумое, ки ба тоҷико бирасонед. Фаҳмидӣ? Расондӣ, бо миннат накард, дар кор нестай. Фаҳмо, бародар? Ба ҳамн хотир ман ина ду хатогита гуфтам, бародар. Аки ин мнение ма буд, ин фикрҳои ма буд. Мақсад, ман хатогиё та гуфтам. Ҳамин корро дар кор нестай. Вақте ки як кас дар рӯи экран мебура, гап мезан ай дин ислом, бародари азиз, ин вазифашае, ки бояд бирасона мусулмонои мода, ки яъне тоҷикода, ки инем хеле кора, инем хеле вазъият. И бир омадӣ, гап задӣ, миннат накард дига, бародар. Фаҳмидӣ? Охир чӣ гуфтанем, бародарони гиромӣ? Чӣ хеле ки медонем, мо дар метрои Тёплый Стан ҳиҷома мекунем. Биёед, иншоалло, дар хизматем. Видео мемонем, тамошо кунед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом алейкум. Фитобошкада. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародарони азиз, иншоалло хуб ҳастед. Бародарои гиромӣ, чӣ қадар ки мебинем, мо дар метрои Туркистон қарор дорем, чорум этажа. Биёед, иншоалло, ина бародарон омодан, меҳмон шудан. Ҳиҷома ҳаст. Ҳиҷома чӣ қадар, бародарони азиз? Фитобошка, баъди фитобошка се ном масаж, баъди масаж банка мезанем, хун мегирем. Ҳар касе ки ҳамин ҷои мо ҳиҷома меяд, айс пас як китоби Қуръон тӯҳфа карда мешавад. Агар бо як Қуръон дорум, номнавис мешавад, хонаи худо рафтанда. Биёед, иншоалло, номро дар рӯи экран, дар хизматем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.